роҳи нақлиётгарди маҳаллаи меҳробарони ҷамоати деҳаи ёваи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мунфарш гардид. корҳои таъмирию таҷдидӣ дар ин минтақа ба муносибати 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуд. сокинон мегӯянд, роҳи мазкур 40 сол инҷониб ногувор буд, яъне рӯи мунфаршро надида буд. дар соли 30-солагии иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки соли равон бо тантана таҷлил карда мешавад, истиқоматкунандагон ва соҳибкорони маҳаллӣ бо дастаҷамъӣ тасмим гирифтанд ки роҳро обод созанд. луқмон ҷӯраев, муовини раиси маҳаллаи меҳробарон, мегӯяд, вазъи роҳ боиси нигаронӣ гардида ҳусни кӯчаро коста месохт, аммо аҳолии беш аз 2500 нафар тасмими худро дар амал татбиқ намуда, роҳҳои маҳалларо обод ва барои сарсабз намудан саҳм гузоштанд. дар маҳаллаи мо маҳаллаи меҳробарон 2600 квадрат мунфарш касодем. анноми асосӣ истиқоматкунандагони ҳамин маҳалла ҳар як аҳоли мо маблағи муайян ҷамъ карда бо соҳибкорҳое ки дар хориҷа ки ҳаминҷо зиндагони монанд ҳамуно маблағ гузорӣ касодиам. ҳоло дар маҳаллаи меҳробарони ҷамоати ёваи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мунфаршкунӣ идома дошта, масъулин нақша доранд ки чанд кӯчаи ин маҳалла аз ҷумлаи Мулло Очил Бобоев, Муҳаммадҷон Осимиро мунфарш кунанд, зеро ободии диёр аз ободии маҳалла сарчашма мегирад. гузориши Сарвар Ҳамдамов, Саид Мухтори Саиданвар, Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти Хабар.